Салому алайкум ва раҳматуллоҳ, бародаро, хуш омадед ба канали мо. Ина Валасӣ бозор савдо шидаистанд ура. Боз мебинем, ки сагбозор кор мекунад ё не. Баъд ӯ иншаалло медроем, чарӣ мекунем. Мурғбозорро ба навор мегирем, пешкаш мекунем. Видеои наворро ҳатман то охир тамошо кунед. Дӯстони азиз, сарпарасти видеороликҳои канали мо компанияи Софсавдо мебошад, ки дар он ҷо шумо метавонед доруҳои гиёҳӣ барои рехтани мӯи сар, ришро ғафз кардан, сафедии пӯсти бадан, худро фарбе ё хароб кардан ва дигар бемориҳое, ки дар рӯи экран мебинед. Барои дастрасӣ кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. Доставка дар Москва ва Санкт-Петербург дар муддати як соат ва ба дигар шаҳрҳои Россия дар муддати 3 ё 4 рӯз. Софсавдо ба ҳама дард даво. Ин сагора чанди ки яка? 800 шу мега ина, бародаро. Уш чи? Уш 2500 сомон. Нархша 2500 сомон мега. У сияш чанд боша? Сияш чанд боша, ака? Модаи чанд сума? 500 сомон мега. И калонаш чанд сум боша, ака? Чандай? 3000 сомонш мега. 3000 сомон. 3000 сомон. Бародаро, иш 130 сомон мега. Иш чорта дора, иш сета чӯҷиёт. 130 сом шуши? 130 сомонш мега. Ютуб да тамошо мекунам. Тағоё, ҳамёро нум чӣ гуфт? Эстон. Эстон, эстон. Будана. Будана, ёро чанди каи? 700. Будана донаш 700. Ё майдан ё? Голи калон нест, яъне калон мушане. Хай, калон калон мушане, будана майдакош. Ин мурғовиё чанд чи ҳам ё? Ғоз, ғоз. Ин ғозо чанди ҳам? 200. Ғозоро донаша 200 сом. Ин мурғовиё чанд? Тағои, кафтаро чанди ҳам? 30 сом. Донаша 30 сом. Ёши? 50. Ёш 50. Ҳардуш ё 50? Дона. Як донаш? Ё чандиян, тағои? 30 сом агом ё 30 сом. Ё 16 20. 15, 20 сум, 30 сум. И дута 30 сумия ё? Ёш 15. Сета 30 сумия? 15 20. Ёш 15, уш 20. Ё чандиян, ака? 10 суми шумоян. Як просто нав айпискунӣ буромадагианда. Як бисёр буд, фурӯхтутона. Биги ҳарча 15 сум наметум, ҳар душа биги бас. Ма корам гармӣ намурдум. Ҳар душа 15 сум бите, 10 суми ҳам натебада. Ма не қапи. Нав айпискунӣ буромадаги. Кафтар мегуфте, ина кафтар. 15 сум бите ҳар душа биги. Ё чандиян, ака? 20 суми. Ёра 20 суми мега, бародаро. Ҳамаш баҳри шумо. Ёша чандӣ мега, ака? Чандишу меге? Ина ду тараф 15 гуфтам, ира 20 сум гуфтам. Бигиред даҳи. Ду тараф 15 мега, ира 20 сум. Бигиред ки намирам даҳи, ина бираша. И чанд сум боша, ака? 50 сум? Кафтари навдума 50 сум. 50 сум. Тағои, кафтарора чандӣ каи? Кафтаро 20 сум. 20 суми шумега донаша. Ҳасан, як таи додам, ду таи. Бра брижок та Что вы? Ё чанди бошан, ака? Ака Ҳасан, ё чандиан? Мақсад аяла он нахуш чандиан? Не, я пирсем. Майдаш 5 сумае, 20 сум, 30 сум ҳал. Ин заргӯшҳо чанд ян ака? Заргӯшҳо чанд? Ё великани ё простой? Чанд чукаи ёра? Ёра чанди каи? Ин заргӯшҳоро чанди каи ака? Панҷоҳи сад сума. Ин чучкако чандиян? Донашо? Ё даканан чи? Броли. Аммо хай калон калон мешаванд қариян? 14 сум донаша бародар. Бо савдо мешаванд. Тағои заргӯшҳоро чанди каи? 120. 120 сум мега. Ия шумо ия ишана? Чанд чай ака? 100 сум. Иша чанд каи? Ичи хорпуштака? Ё хорпуштакано? Чанди шукаи? Ин каби бачаҳо шаака. Сета бача ҳамия. Чанди шукаи? Ҳамаш 200 сум. Бо савдо мешавад. Заргӯшҳо чандиянд? Заргӯшҳо 120 сум мега чанди мега. 120 сумиам тариёш. Нигоҳ кунед. Ранги мушая. Тағои ёра чанди ке? Донаша? Донаша 35 мегӯянд. 35 сомонӣ донаш. И чучкаҳои ҳамияно? Харидагиано? Бародаро заргӯшҳои великан. Ёра чанди ке донаша ака? Акаҷон донаш ё чанди ке? 250 фурӯш 200. 250 200 ҳар хел. Бебахшид. 250 200 ҳар хел нархаш. Ама се та фурӯш 200. Се та фурӯш 200. Як дигарош 250. Ёш 250. Ҳамеша. Ина ман зангам не инам нагуфтам ки чанд сум буд. Ин қати бачаҳо чанди ай? 300. 300 сомонаш мегирад. 14 та чӯҷа дора гала. Даҳта чӯҷа дора бародар. 200 сомонаш мегирад. Тана чанд каи? 120. Ясад чанд? 120 сомонаш мегирад бо савдо мешавад. Акай ёра чанди ке? Ё 250 ё 300. Ихрӯзош 350? Не, 350, 250. Савдо кака. 250 350. Я донаш ё ки? Ара. Ара. Ё ҳардуш 400 сомон гуфтӣ? Ҳардуша 400 сомон. Вообще хруза мурғи навана ё 400 сомон бо савдо мешавад. Дакана бародаро 100 сомон мега бо савдо мешавад 100 сомон. Ин чалиша ё оригинал? Намефаҳмӣ ё? Ёра чанди ке ака? Чанди шукаи ҳиндукора? Ин ёра чанди ке? Сесади шука. Бо савдо мешавад не сесади? Сесади бо савдо мешавад. 290 шука. Акай сасаркора чанди ке? Сумия 80 шука. 80 сум шука. Мурғ заргӯшро. На, гирифтам. Я таб. Кав. И кавгора чанди кай ака? На, куданҷо гирифтам, дурум ҷон, ҳеч кунан кунам. Акай мило, кавгора чанди кай? Кавгора 100 сомон мега. И заргӯшҳо чи ака? 80 90. 80 90 сум. 120 сомонш мега кавга. Як бор дастаб ги ака. Бепара? 120 сомонш мега, бо савдо мешавад. Тез биёр корта. Ин мурғоро чанди кай ака? 60 суми бите биги аст. Мега 60 сомиш мега. Ина биги Ё чи? Ина 200-ди. Ёра 200. Кавго чандия? Кавго 150, 100, 100-ди бите биги. 100-ди шуд кавго. Мошалло, арзон шуда кавго. Ҳа? Кавгоро 100 сомон мега. Ҳар ҳафта ҳамин гапа ё? Я ҳафта и гапа. Онам ҷа бандиш.